салом дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам омода намудани як хӯриши сабук ва тобистонаро барои шумо пешниҳод карда бошам. чӣ тавре дидед 3 дона кабачкиро яъне гирдашакл реза карда намак мепошем, мемонем 10 дақиқа то обаш анамхел баромадан ва бо салфеткаи хуш обашро ҷафида мегирем. баъдан 2 дона тухм, намак, мурч, тезакро яъне хуб лад мезанем. анамхел кабачкиро дар тухм молида баъдан ба гард яъне мемолем дар ҳарорати баланд дар равғани гарм аз ду тараф сурх карда мегирем. барои начинкҳои дурнӯшбоша дӯстони азиз, бодрингро гирдашакл ва помидорро ҳам гирдашакл реза карда каме сир пиёз яъне чеснокро хуб майда мекунем. мувофиқи таб яъне кабудиҳоро ҳам истифода мебарем. анамихел дар қабати аввал кабачки, дар дуюм бодринг, дар сеюм помидорро гузошта аз болояш бояд донаи дигар кабачкиро яъне мемонем. бо иштиёк бошед дӯстони азиз, аз хӯришҳои тобистона истифода бубаред.